Ассалому алайкум ба ҳама, иншоалло ҳамагӣ соз ҳастен, хуб ҳастен. Бародарон, якчанд хабарҳои нав буд, хостем тариқи видео пешкаши шумо кунем. Хоб, ай ҳама аввал чизе ки бояд мехоҳем сар кунем ие ки реда уже буд сар шидан. Мо инро дигар ред ҳам гуфта наметавонем. Як проверкаи оддие ки уже ёда как-то обични шида мондагиай касоне ки документош порядка нестанд, ҳаракат кунед, дар метро нагарден. Хоб, уже метрода чанд қайд мақсад набуд, не ки уже бу саршидагиай, бу проверка саршидагиай. Ҳаракат кунед, касоне ки документ надоранд, документотона хуб кунед, баъд бироед. Дар қадои кӯчаам дар магазинам проверка кардестанд, мақсад бисёр видео рӯй кардагиам, уже дар қадои кӯчаоман мекунам, проверка кардестанд бачора. Хоб, ҳаракат кунед, документотонро туғри кунед, баъд кор ё ки амаи хонатон чизе буромадан хоҳед, баъд бироед. Баъд рейсҳои Жуковский бисёруш изменение мешавад санаи полёташ. Касое ки билет дорен, хоб ҳаракат кунед, мақсад ки ҷое ки билет гирифтагиен қатъиан во на связ бошен, мақсад бисёрушон гум мекунанд шуморо контактотона. Хоб, пеш ай полётон як рӯз ду рӯз як занг занед, бигӯед ки як проверка ҳамаи билети мо мақсад ягон изменение шидагӣ ё не. Аэропорт Жуковский бисёри баъд рейсҳош изменение шидестай. Хоб, ҳамин рӯзам як рейс изменение шидагиай, рейси Жуковский Хуҷанд, рейси 24-29 ки санаи 5 октябр соати 11 рӯзона полёт дошт. Ҳамонро соати 11:30 шаб, 23:30 шаб дар мондагианд, кадоме ки билет дора. Хоб, рейси 24-29 муроҷиат кунед, ки ҷое ки билета гирифтем як ҳастада, як бо ӯ ташлид тош накунем ки мақсад бо изменение нашавад. Ҳамин рейса се бор уже изменение кардагианд, ҳозир ай ҳама хоб чизеш 23:30 шаб дар мондагианд. Баъд касоне ки барои билет мепурсанд, ҳозир нархи навои билет хоб ай ҳафтаи пешин ай 3 то 4 ҳазора қимат шидагиай бародаро. Хоб, ҳаракат кунем касоне ки мақсад рафтаниай ба ватан барвақттар билетотонро гирифта партоем, барое ки нархи наво слишком тез қимат шидестай. Соли гузашта агар ҳамин рӯзу соат барои 10-15 рӯз пеш мо мегирифтем, камтар арзон буд. Например, соли гузашта мо моҳи билетҳои моҳи декабра дар моҳи октябр 9,5-10 ҳазор фурӯхтем, ҳозир боша 16-17 ҳазор рубл. Барои ҳамин слишком тез қимат шидестанд, касоне ки рафтаниам барвақттар билетотонро гирем монем, шуто бин вақте ки бо чанд қе наздик шав, ҳамқадар қимат шидестай бародаро. Хоб, нархи навои билетҳоро як гуфта мегзарем, кадомида интересни боша. Хоб, Москва Душанбе барои моҳи октябр ай 17 ҳазор то 19 ҳазор рубл. Москва Кулоб ай 16 ҳазор то 17 ҳазор рубл. Москва Бухтар боша ай 18,500 то 19,500 рубл. Москва Хуҷанд ай 16,900 то 17,500 рубл. Хоб, ай Санкт-Петербург ба Душанбе боша ай 21,000 то 22,000 рубл. Хоб, ай Санкт-Петербург ба Кулоб боша ай 19,000 то 20,500 рубл. ай Санкт-Петербург ба Хуҷанд боша ай 18,000 то 19,500 рубл. хоб, касоне ки билет гирифтанӣ ҳастен, муроҷиат кунед. хоб, агар касаи рӯи сафед номероро мемонем. хоб, ҳаракат кунед барвақттар билетотонро гирен, шутоби арзонтар барен. Баъд касое ки мехоҳанд перескат граница кунанд ба самолёт, муроҷиат кунед. хоб, ба самолёт мебаремтона иншоаллоҳ дар муддати ай 15 то 24 соат то дар обратно мегардем, меоед. Мақсад ай Москва буромадем, 24 соат бо дар Москва меоед. аксияи калон рафтестай дар компанияи рӯи сафед. хоб, кадоме ки мақсад ай ҳами ай санаи 7 то 24 билетҳоро мақсад брон мекунам, аксияи калон кати додестем ай 10,000 то 11,000 рубла. хоб, ҳаракат кунед, муроҷиат кунед. хоб, беҳтарине касоне ки мақсад ба мошин рафтагиам медонанд ки чӣ хел ба мошин дара азоб. хоб, хела вақт мери бо хай бо авус меои як ду рӯз кор кардан наметавонӣ, барое ки биштар рафтан омаданам 2 суткаи кори бозӣ нест. Мақсад ҳар касам хеле риск намекуна. Марҳамат муроҷиат кунем. Агар касаи рӯи сафед шуморо ба тариқи самолёт мегузарона, 1 соат айси ба самолёт мере, 1 соат айси ба самолёт меоед, 2 соат ба такси границаро мегзаре, мондагиша дар гостиница дам мегирӣ. Ҳамаш дар дуни ҳамин услуга ҳамаш ҳастай. Нархиш хоб, хоҳ ай Москва, хоҳ ай Санкт-Петербург. Санкт-Петербург нархиш 2-3 ҳазор қимат ҳастай. хоб, Москва боша ҳам 10 ҳазор сар мешавад. ҷое ки аэропорт дора, метавонем ки муроҷиат кунем перескат граница.
мебарем туна. Иншоллоҳ документотон ягон проблема доштагӣ боша ҳал мекунем, печатҳои фалшиве боша ушам илоҷ дора, ушам ҳал мекунем. хоб бе ягон проблема иншоллоҳ мегардонем, меорем туна. Аллоҳ нигабони ҳамат, авиакассаи Рӯи Сафед компаниямон. хоб каналмон дастгирӣ кунед, иншоллоҳ ҳаракат мекунем ҳар рӯз видеои хуб ва баҳри ғарибо ягон фоидаоваре пешкаш кунем. Аллоҳ нигабони ҳамат.